Салом дӯстони азиз, хушомадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди боеци тоҷик НУРУЛЛО АЛИЕВ як камтар сухан мегӯем. Шумо дӯстон медонед ки 11 ноябр ин боеци мо бояд дар UFC меҷангид, вале мутаассифона бои ӯно баргузор нашид. Барои чӣ? Видеоро пайгирӣ мекунем ва дар ин хабар мо огоҳ мешем. Хуб, рафтем. боеци тоҷик НУРУЛЛО АЛИЕВ бой баргузор мегардад дар UFC 11 ноябр дар Нью-Йорк. Турнири UFC 295. Рақиби НУРУЛЛО аз Полша Матеушом Ребецки мебошад. Вазни ин ду ҷанговар 70 килограмм. Рақиби НУРУЛЛО мегӯяд 11 ноябр муҳорибаи мо намешавад, барои ки ман осеб гирифтам, яъне травма дорам. Барои ман хоҳиш мекунем аз президенти UFC ҷанги маро ба дигар рӯз гузаронам, яъне 26 феврал дар Лас-Вегаси США. хоҳиши НУРУЛЛО ба президенти UFC Дана Вайт ҳамин аст ки мегӯяд ҷанговари дигарро ба ман диҳед, ки ман зудтар баргузор гардад ин бои ман. дӯстон, шумо баъди ин хабар чӣ гуфтание доред? Фикрҳои худро дар зери ин видео ҳатман нависен. Агар ба НУРУЛЛО ин рақибро надиҳад, пас кӣ бошад рақибаш? дӯстон, шумо фикротонро ҳатман нависед, интизор бошед. аз видеои мо ҳатман ин хабарро хоҳед расид. хуб, зиндаву сарбаланд бошед, бо канали мо бошед.